ассалому алейкум тамошобинони канали мо дар инҷо дар мағоза ҳастем, дар мағозаи фикс прайс бо духтарам дар отдели посудаҳо қарор дорем. ҳамин посудаҳои фикс прайса тамошо карда назар гузаронда истодаем. мехостем якдучи гирем ва якдучиза тамошо кардем. ҳама медонанд мағозаи фикс прайс чизои арзон дорад, чизои қулай, дастрас ва фикрам качествашам хай на он қадар бад мешавад. ана инҷо бошад мо аллакай дар отдели детский игрушки қарор дорем. як-ду чиз як-ду игрушкаи барои кӯдак гирифтам. бошад манамин блокада бошад иншолло ки аз азиз тамошобинон, чуноне ки мебинед мо аллакай дар хона ва ману Марьям имрӯз камтар баромадагӣ будем. хел хонада зиқ шудем, гуфтем як бароем ва ҳами хел як даромадам фикс прайс даромадем. ҳар чизо инҷа тамошо. мо асосан барои ҳамин соко рафта будам. ҳамин сок дилам кашида буд. рости дар фикс прайс ҳамин соко ваянку ҳам арзонанд, лекин тамашон хеле анори туруши хеле мефора ки хурда истида тамаш беҳад нағз ширини ма дӯст намедорам. сок хӯрам нестам, неги ҳамин сок маъқулайма. баъд ҳам арзона дар дига магазино саду чанд қариби 200 рубли бошад, дар фикс прайс 55 рубл аст. ва барои кадоме ки мехоҳад соки анори хӯрдан аз ҳамин фикс прайс рафта харе, барое ки ҳам арзон ва ҳам ҳамин тамаш ба мазза. чему яке ай дикси ё ай дига ваё мегирӣ магазин, як там доран, як тами дору ай чӣ хеле ҳаст, чизе добавка мекунад намефора. бо ҳамиёра гирифтам, бо якта пичин гирифтам. видим хеле пичини калони милубятова иро аллакай Марьям кушода хӯрд. милубятовам хеле бамазза, ман хеле пичина нағз мебинам. ҳамина гирифтем. инам дар онҷа арзон, баъд ҳам калон ваяш дар магазин ҳаст. ваяш майда камтар дораву 70 чанд рубл, иам 55 рубл. ҳам хеле даромада бо яктаи хеле гирифтам. ҳар чизе ки фикс прайс арзон гуфта ҳар чиза мегирӣ. яъне хеле якта чи гирифтам, чи мегӯянд номаш, вай якта формочка для выпекания. иам он қадар қимат нест. дар дига магазино 200 чанди 300, инҷа 200 рубл, 199 рубл. вайне хеле вешилка гирифтам, необходимӣ барои ки фақат мешикана вешилкаҳо. намедонам чӣ хел хай яку вешилкаҳои арзонак харидам. ба ман чизои фикс прайс маъқул аст. намедонам тамошобинон нависед барои шумо ҳам чизои фикс прайс маъқул ҳаст ё не. хай арзонам бошад, ҳам арзон дастрас аст барои ҳама. мисол ҳам вай аст у қадар бадам нест. ҳамин дига магазинам мегирӣ, ҳамин хел вай аст. хай ҳаст вай ғавзтараш қимматтар мисол, лекин ҳамин чизои хӯрдание ки ами соки анору ҳамин чизои вай ҳаст, соко астан. хеле фикр мекунам ки чизош ба мазза, намедонам барои ман ҳам чизои арзон мақдам. хеле чизое ки арзон боша конечно мехарӣ. ва нависед дӯстони азиз, барои шумо низ маъқул ҳаст, чӣ маъқул аст, чӣ нест. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш насозед. пешравии канали мо дар дасти шумо ҳаст. лайкҳои хешро дариғ надоред ва то влогҳои оянда.